Ҳамин чанд лаҳза қабл дар кохи борбади шаҳри Душанбе ҳамоиши байналмилалии соҳибкорон ва сармоягузорони хориҷиву дохилӣ бо ҳузури раиси ҷумҳури Тоҷикистон анҷом шуд. Дар ин ҳамоиш ғайр аз соҳибкорони дохиливу хориҷӣ, ҳамчунин намояндагии корпусҳои дипломатии мустақар дар Тоҷикистон ва сармоягузорони хориҷӣ ҳам ширкат доштанд. Тавре худи ҳамсӯҳбатони мо, ки аз ин ҳамоиш берун омаданд, гуфтанд, яке аз масъалаҳое, ки дар ин ҳамоиш матраҳ шудааст, нигаронии президент аз муносибати бади бонкҳо бо мизоҷонашон дар Тоҷикистон гуфта мешавад. Норозигӣ баён карданд, ки бонкҳо, ки бо мизоҷон ҷудоям дағалона муносибат мебаранд ва он чизҳое, ки барои мизоҷон аз бонкҳо истифода бурданашон лозим, ҳамин имтиёзҳое ва он пешниҳод намекунанд. Аниқ ягон бонка нагуфтанд, но ҳамаи бонкҳо буд, эродашон барои ҳама бонкҳо буд. Бисёр маблағҳои бисёр, ки дар халқ аст, дар мардум ҳаст, вайҳо боварӣ надоранд, ки ба бонкҳо монанд. Бояд ки вайҳо дар ҳамин масъала кор кунанд, ки мардум бовар кунад ба бонкҳою маблағҳоро бонк монда ва гардиш кунад. Мисол оварданд, ки 2 миллиард хориҷ мешавад дар Тоҷикистон пул, лекин ягон кас банк ба муроҷиат намекунад, ки ҳамин пулҳои банк ба монад, барои ин ки боварӣ ба банк нест, гуфтанд. Ҳамчунин дар ин ҳамоиш масъалаи аз андоз саркашӣ кардани соҳибкорон ҳам матраҳ шудааст. Ба таъкиди раиси ҷумҳур, ҳамчунин ба сабаби аз андоз саркашӣ кардани соҳибкорон ба буҷаи Тоҷикистон 2 миллиард сомонӣ кам ворид шудааст. Хеле барои соҳибкорон сабукиҳои бисёр доистаганд, лекин соҳибкорон ба ин сабукиҳои бисёр амал накарда, бисёрашон бояд аз андоз гуреза мекунанд, вай мекунанд. Ин барои бизнес, барои ояндаи вай бисёр халали зиён мерасонад. Андоза вақти соаташ биспордан дар кор, кору пеш бибурдан дар кор, обод кардан дар кор давлата моя. Ҳамчунин дар ин ҳамоиш раиси ҷумҳури Тоҷикистон ба соҳибкорон таъкид кардааст, ки дар обод кардани кишвар саҳм бигиранд, ва ӯ ҳамчунин гуфтааст, ки бо сабаби оне ки, масалан, ҳар сол чунин як ҳамоиш баргузор мекунад, натиҷаи хубе надодааст ва бояд барои ин дар 2 сол як маротиба чунин як ҳамоиши байналмилалӣ барои соҳибкорону сармоягузорон баргузор шавад ва натиҷаи кори онҳо дар ин ҳамоиш матраҳ шавад. Сарвинози Рӯҳулло, Барод Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе.